подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинон. Чиқдр десед мо ҳозир дар як магазини стройматериал қарор дорем. ҳозир ҳама нарху навои тахта, шифр, мех, турба ҳамаша ба шумо сиёмка мекунем, гап мезанем. видеоро то охир тамошо кунед, бародаро ҳатман ба шумо маъмул мешавад. мо ҳамаша сиёмка мекунем, бо диққат тамошо кунед. рафтем. ина бародаро тахтаи салаковка 6 метраш 82 сомон меган. дар любой ҷо ҳамин нархай. бозорам рафтем, ҳама ҷоро дидем, ҳамин як нархай. 82 сомон. имрӯз бо 50 каша мебинем. ана тахтаи 50 бародаро 92 сомон меган. ҳамин хабо савдо мекунад, савдо мешавад. 6 метраш. ана ин 30-ка. ина ёра 72 сомон меган. хабо савдо мешавад. 6 метр. Конкретно харидор боша. Конкретно харидор боша, хабо савдо мешавад. навзи бо рекаора мебинем. рекаи падшифирай бародаро 30 сомон меган. рекаи наза 4 ба 5. ана рекаи паталок барои паталок 15 сома дора, 18 сома дора, 4 ба 3. ай 15 то 18 сома наршай. ана нархи навои шифирам ба шумо гап мезанем. шифири тун шифрои тунукагӣ ҳастай, най гулдорай барои чиам мешавад. Барои чиаи? барои гул пул андохтан паталока мешавад. ё 23 сомон метруш. Метруш 23 сомон. метруш 23 сомон. Дар паталок ҳам истифода мебаранд? бале. ана ё бародаро тунукои прастоя метруш 15 сомон. любой свет аст, сал, сур, кабуд, любой намуд аст. Метруш 15 сомон. 15 сомон. турбаи пешка аст, на бародаро 110. Хоб. метруш 45 сомон. 45 сомон. ана бо садак аст, ё Ку нишонте. бо тарафда садак айо. Нами садак 35 сом. нағзиш 40 сом. килои мех бародаро ина мех абишниш 10 сом килош. Абишниш кадомша? абишниш намёй. И абишниш. абишниш фар надора и 70 60 ҳамаш килош 10 сомон килош. Ни абишниш кадомша? ана ё аку не барои шифирои тунука мезананд ёра килош 20 сом. 70 дора, 100 дора, 120. ана мех паталош не килош 15 сом. 30. ана оз инҷа бо мехҳои расистки ҳастанд, намере мебинем. не бародаро мехҳои расистки килош 14 сом. Ами карокода, карокода ё алло фар доранд. куятша нишонте. ё камтар светуш сафедтарай, ҳам созайда, ҳама ҷош Занг задаги надора. ҳама ҷош ҳаво мехоҳи абишни фар дорад. ё килош 14 сом. Килош 14 сом. боз мерем бародаро сетка мекунем, профил ҳамаша гап мезанем. тарафа бародаро ё симхоро аста ё симхор. ана симхоро ё килоякиам Чанд сом килои симхор? 12 сом. килои симхор. ана симхоро донаш 150 200 сомон. Ами як рулонуша? я рулонашо
10 метра дора, 15 метра дора. خب Бо сеткои майдаро нишон медиҳем. Турбаи пешка аста одноразови 1 метра. اینم یو ё донаш 14 сомон. دونش 14 сом. Ана у каҷакош 7 сомон донаш. کجکش 7 сом. Каҷакош 7 сомон. اینای сетко چی؟ Сетко бародаро инҷа чанд намуд сеткай. Ина ай ҳама майдаш метируш 7 сомон ай. Метируш. ای هم مایداش همون شکوفیش مایدا یا Кош майдан. Бад филтрай. Чиқадасе бародаро инҷа ду намуди дига сеткай. Не я намудуш метируш 11 сомон. Я донаш 20 метр дора, метр 200 сомда метия. Ана агар калонтар аста метируш 12 сомон сеткао. یا سیمتورو چی сеткои Симтурура гап задем. Ина симтуруш бо чем ау чой майда арзонтара. Чем айна шкофош майда арзонтара. چند سم یو Ки твой аста 50 сомон. یو سیمشان борика я Симшам ауда арзонтара. او 200 сомша و 150 сом خیلی Ясманҷа бо 200 сомон майдаш. Ана барои кунбези аста маргаро сетка. Сеткаи майда. برای پلیدن قوما Барои толидани хумина ё 15 сомон метируш. مترش 15 Метируш сом 15 сомон. Айна бародароз бо мерем дурунда бо строимчои майда аста ора сёнка мекунем, гап мезанем. Бу тарафда олиамаша нишон медиҳем. Ина бародаро ҳози мо нархи профил, уголник, турба ҳамаша гап мезанем, нархи навошад тамошо кунем. Ина профилҳои 10 ба 10 ҳастанд, профилҳои 10 ба 10. نم بالا Метируш 49 сомон. ها 49 сомон. Ана ина инҷа турбаҳои 57 аст. 50 18 сомон ё бо расиски доранд, чӣ доранд? Намиёш 18 сомон. Нормал. Ана профилҳои 4 ба 4 22 сомон ай нархош. 22 сомона 22 сомон. Ана профили 2 бачо 2 ба 4. 2 ба 4 12 сомон метируш. Расиски дорад 14-15 сомон. Ана ин турбаҳои 60 70 22 сомон ай. 22 сомона 22 сомон. Ана инҷа ҳастанд турбаҳои 70-80 ҳастанд ё 30 сомон ай метируш. 29 30 сомон 30 сомон. профил чи Профил. Ана уголникҳо гуголни гуфтаем ду 5 ба 5 ҳастанд. ё чанд 25 сомон дорад, 14 сомон дорад, 15 сомон дорад, то 30 сомон фарқ дорад. Найрӯи най чеш размери хелиш. Ана инҷа ҳастанд уголникҳои 3 ба 3 ё то 12 сомон. 7 сомон дорад, 8 сомон дорад, ҳамин хел. Турбаҳои 25 30 ҳастанд ё метируш 17 сомон то 26 сомон. ё расиски дорад, тайфи дорад. Ана профилҳои 4 ба 7 ҳастанд ё 34 сомон метируш. 34 сомона 34 сомон метируш. Ана профилҳои 7 ба 7 бошанд. 7 ба 7 ҳастанд о 7 ба 7 7 ба 7. ям то 35 сомон нақшад. Ана инҷа ҳастанд 5 ба 10 ҳай 5 ба 10 ҳастанд 40 сомон метируш. тереш 40 сомон
танки бародарон наво ҳастанд. Мой визиални 15 сумай килош. килош Мой визиални барои арматур бо кию чи борик ҳа борик. 15 сомона кило. Даёшам фарқ надорад. Симо ҳамун чи ҳамаш 15 сумай накун. ғавсу борик фарқ надоре 15 фарқ надорад. Анаози бо навшураҳоро мебинем нарху навоша. куҷода нав Хелесе бародарам инҷа ара ҳаст, ара. Ду намуд ара ҳай. Лубои намуд тахта бурида метиҳам. Лубои размер. Хеле маъқулай ҳамаша тайёр ка метиҳам. Чандиги тесакаҳо ёрад? Нархи навшуро бародаро 40 сомон, 39 сомонаи 4 метрай. дарозиш 4 метра Светай фаҳмода сав, сафед, сурх, кавур ҳамаш 39-40 сомон. дарозиш 4 метра я Дарозиш 4 метр. Инаи барои гул андохтан. Инаиё. 24 сомонай. шам рангш фарқ надоре Ин фарқ дорад. Ё 30 сомония инаиё. дигариш 24 сомон Ана профилация барои меора қапондан ва элгоникон 12 сомонаи донаш. конкретно харидор боша арзон мешавад Арзон мешавад, савдо мекунем. Со бор бисёр гирӣ ҳамааш савдо мешавад. Мо нархи даста аст. Ҳамин шедед бародарон нарху навои тахтаи ҳамаша. Агар видеои мо ба шумо маҳбуб шуд, ҳатман лайк, комментар нависед. Мо нарху навои че боша ба шумо гап мезанем. ин қисми якум шайбоз бо дашт сиёмка мешавад. то видеои оянда дар канали Алло бош.